дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо, ба ҳама дард даво. Матиз соли баромадаш 99 гуфтӣ? Соли баромадаш 99 сол. Мотор 1.1. Қага кадом? 5000. Мотор 1.1. Каҷони аллахта хирид. Простой. Коробка механик. Пробег 229000. Ина нақша чанд ки? 25000. 25000 мега бо савдо мешава 25000. Матиз як. Рақамҳои телефонту чанданд? 915 55 47 77 бародаро занг занед, бо савдо мешава. Матиз 99 сол. Дайвонекси соли баромадаш 94 сол. Соли шӯрӣ газ бензин. Салон кожа. Мотор 1.6. Ясфола ҳуҷҷат дора бародаро. 4 та электропакет. Коробка механик. Пробег 429000. Капот чой кун. Я сола ҳуҷҷат дора. Я сола ҳуҷҷат дора. Нархша 12000 гуфтӣ? 12000 мега бо савдо мешава. ягон расход мега надора мотор, ин ҳам газаш, мотор худаш. 12000 бо савдо мешава бародаро. Рақамҳои телефонту чанданд? 915 1299 22 занг занед, бо савдо мешава. Opel Caravan соли баромадаш 97 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Мошин беҳад навай. Лук ҳам дора бародаро. Мотор 1.6. И лукш кор мена ка? Лукш кор мена? Лукш кор мена. Простой. Коробка механик. 160,000 пробег. И ҳуҷҷатҳо чанд қаганд? ҳуҷҷат дора ка? ҳуҷҷат чанд? То 9 моҳагира ҳуҷҷат дора бародаро. Ака як капот чавӣ кине. Мошин беҳад навай. Дига ягон задагирам нест. Мошина мақсад борон кашидагӣ нестад, мошин навай. Ина моторш бародаро. Тоза ин газаш. Нархша чанд ки ака? Чандш меги? 36000 мега бо савдо мешавад. 36000 мега бо савдо мешавад. Номерои телефонту чанданд? Кудак ҷоя? Номерои телефон чанданд? 901 11 0019 занг занед, бо савдо мешавад бародаро. Opel Caravan соли баромадаш 96 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Газ бензин ака? Газ бензин. Мотор 1.6. Ина Opel бародаро хутон бинед 96 сол.
Motorش یک شاشای پرستوی коробка механик. این کانسانرش کار می‌نکنه. نه کانسانرش کار نمی‌کنه. پرابیگ 183,000. نمیدونم هول جای صاحبش. این نقشش هم که اکا 35,000 میده و سالدو میشه. اکا میره گویی که 35,000 میده و سالدو میشه. گاز موتورش واقعا میگه زدگی پسیدگی نداره. ماشین خوبه. حالت خوب قرار داره. نمره تلفن تو چند دانه 917 27 79 42 زنگ زنید با سودا میشه. اوپل سیدان سالی برآمدش 90 سال نه که موتور همه 97 زدگی برادر. سوزشوری گاز بنزین موتور 1.6 Простой. Коробка механик. Пробег 549,000. Куда капоча ой ки ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? ҳуҷҷатҳо буд чӣ дагин? Ду се рӯзи даст мегам моторш нав задан мо. Моторш навай. Дуюм рӯзай? Моторш дуюм рӯзай. Мотор дуюм рӯзай. Ama çaka Масрафло. Чанд ака? 20,000 мега бо савдо мешава. Рақамои телефон ту чанд ака? 915 39 54 15 занг занед бо савдо мешава. ye harf ne parça Opel Хачибек соли баромадаш 95 сол. Голландский бинас. Сӯзишвори газ бензин. Салонаш ко олухина. Мотор 1.6. Коробка механик. Пробегиш 204,000. Лукш кор менака? Лукш бародаро кор мекард. ҳуҷҷатҳо чанд қайган? ҳуҷҷатҳош буд чӣ дорад? ҳуҷҷат надора бародаро, ҳуҷҷатҳо буд чӣ дорад? Нархша чанд каи? Ой, чандиш ки? 27,000 мега бо савдо мешавад. Рақамои телефон ту чанданд? 919 77 606 занг занед бо савдо мешавад. Индиго чандай? 93 555 44 46. Ина бародаро занг занед. Дайво Некси соли баромадаш 96 сол. Сӯзишвори газ бензин. нархшаш 13,000 мегам бо савдо мешавад. 4 та электропакет дора, каре адар. Коробка механик, пробег 157,000. ланжиро варид кафидагӣ надорад. Агон кафидагӣ тари надоштааст бародаро. Мотор газаш мотор нав кардагӣ стандарт. нав кардагӣ мотораш. нархша чанд гуфта гурга? 13,000 мегам бо савдо мешавад. ин рақамои телефон чанданд? 919 77 77 606.
занг занед бо савдо мешавад. Астраҷи соли баромадаш 99 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Мотори 1.6 ё? Мотори 1.6. 1.6. Ака музика тапкаш. Музика тапкаш. Ҳуҷҷатҳо чанд қайган? Коробка механик. Кондитсионерш кор мекунад ака? Кондитсионерам кор мекунад. Электропакет дита. Ҳуҷҷатҳо чанд қайган? Тамом шудаган. Ҳуҷҷат надора бародаро, тамом шудаган ҳуҷҷатҳо. Нархша 38000 мега. Ай 38000 бо савдо мешавад? Ай 38000 бо савдо мешавад. Рақамҳои телефонту чанданд? Рақамҳои телефон чанданд? Ака, рақамҳои телефон чанданд? 5-1-04-28. 5-1-04-28. Занг занед бо савдо мешавад. Opel Sedan. Соли баромадаш 96. 96 гуфтӣ? 96 сол. Чорбалон шунавад. Ишам ҳуҷҷат надора бародаро. Сӯзишворӣ газ бензин. Мотор 1.6. Растой. Фрион замезаниш ва кондитсионерш кор мекунад. Коробка механик, пробег 321000. Нақша чанд ка ира? Ира 35000 мега бо савдо мешавад. Ҳуҷҷат дора ака? Ҳуҷҷат тамом шудаган а? Мешам ҳуҷҷатиш тамом шудаган. Нақша 35000 мега. Я моҳига дора ҳуҷҷат доште. Я моҳига ҳуҷҷат доштааст бародаро. Рақамҳои телефонту чанданд? Амёна? 93 800 95 95 занг занед бо савдо мешавад бародаро. 93 806 95 95 занг занед бо савдо мешавад.